О, ту чӣ механдӣ? Ҷара кампири ота тоза мекунад. Ту чӣ хел ҳайвоне, ки гапи директора Бо ҳайрати, ту директор ҳамҷоӣ? Ба ҳайкали отатам хамша, ба забони тоза. Дар рӯзи торик зури ёра бехе гум шафти, хунукатон набинам, ҳайвоно. Зур. Гӯш кине мара, ҳайвоно, кадом бева дадоска нависонда, ки директор мурда? Ман нависондагия биқапм ку, инам ёра дар кунуш мезанам, фаҳмиде? Қанчиқо занг буре, шумо намефаҳмӣ? Мо тоҷикему, тоҷикони айрусӣ насешем. Э ҳайвон, ман тура гуфтам, ки парчами Англияро бигир, парчами Тоҷикистон бизан, олиам ту намефаҳмӣ, кари ҳаром. Болтои дасти ман ғалтидагиай. Ҳайвон, кай нақл ки, чӣ хел болтои дасти ғалтида? Э рутсиё, дарс будро дафш, ҳайвон. Мана гӯш кинем, дафъа як бона мекӯе, ки болти даст ё килти дастм қалде, нигоҳ кунад шуди че гриб, дига бе бона доска буру, фаҳмид? Ма ман чӣ кор кардам, ғавси ҳаррум тасиё кардӣ? Мемари, дарса тиёр кунӣ, сиҷин. Бачаҳо, хуш омадед ба канали Файзтиҷӣ. Бародаро, ма админи канали Ликтиҷиам. Хай, бародаро, ба канали Ликтиҷӣ обуна шавед. Худо мебарам. Агар биқапон шад, дар канали Ликтиҷӣ обуна шед. Хеле заҳматҳои бисёр мекашем. Хай, бародаро, то дидори оянда шоду фирӯз бимонед. Обуна шуданро фаромӯш насозед. Ҳайвон, ту даъват мазан, чӣ хеле ҳайвон. Не, дигар гуноҳ намекунам. Раҳмати калон барои комментариётон, барои лайкотон. Ба канал обуна шавед ва Питера, яъне Гриффина, бо забони тоҷикӣ дастрас намоед. Ва мо хеле кӯшиш менамоем, ки Гриффина бо забони тоҷикӣ бисёртар пешкаши шумо намоем, дӯстон ва тамоми мардуми Ютуб. Хай, то видеои оянда, лайкро фаромӯш накунед ва обуна шуданро ҳам фаромӯш.